имрӯз фазои орому осудаи ҷумҳурии Тоҷикистон барои мо имконият медиҳад ки дар чунин кишвари азизу маҳбуб умр ба сар бурда ризқу рӯзии худро бо меҳнати ҳалол ба даст орем. мутаассифона дар замони муосир қиёс ба солҳои пешин ҷинояткорӣ аз ҳисоби ҷавонон зиёд шудааст ки ин ҳолат ҳамагонро ба ташвиш овардааст. моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ин модда мебошад ки мутаассифона бештари ҷинояткорон бо он дар назди қонун ҷавоб мегӯянд. бо ҳамин модда сокини маркази вилояти суғд ки 35 сол син дораду ба тиҷорат машғул аст бо дороии худ қаноат накарда даст ба ҷиноят задааст. дар мурофиаи судӣ ки раиси кунандаи онро судяи суди шаҳри хуҷанд ализода эраҷ ба зимма дошт, муайян шуд ки судшаванда соҳиби маълумоти олӣ, оиладор, соҳиби ду фарзанди ноболиғ ки имкониятҳои иқтисодӣ хуб дорад, ба боварии дӯстонаш сокини ҳамин шаҳр даромада бо роҳи қалоби $48460 амрикоӣ баробар ба $252496 сомониву 40 диррамро гирифта барнагардондааст ки дар натиҷа собиқ дӯстонаш бо аризаи шикоятӣ ба мақомоти қудратӣ муроҷиат карданд. баъди гузарондани тафтишотҳо ва пурсишҳои муфаттишону кормандони прокуратура сокини шаҳри хуҷанд РР дар назди қонун ҷавоб гуфт. бояд қайд намуд ки раиси-кунандаи суди мазкуру судяи суди шаҳри хуҷанд ализода эраҷ, котиби маҷлиси судӣ некқадам нек муҳаммад, айбдоркунандаи давлатӣ ҳимоятгар саидҷон саидов ва даъвогарон иштирок доштанд. раиси-кунандаи суди мазкур ализода эраҷ ба айбдоршаванда имкон дод ки сухани охирини худро бигӯяд. шаҳрванд РР гуфт ки соҳиби ду фарзанди ноболиғаму волидайнам бемор мебошанд ва аз кардаи худ пушаймонам. баъди ин суханҳо ализода эраҷ раиси-кунандаи мурофиаи судӣ ба хонаи машваратӣ рафт ки баъди вақти муайян баргашта гуфт ки сокини шаҳри хуҷанд РР ки доғи судӣ надорад ва айни замон бо моддаи 247 қисми 4 банди беайбдор дониста шудааст. муайян кард бо дастраси моддаи 78, 332, 333, 334, 335, 336, 338, 339, 341, 344, 347, 348 кодекси мурофиаи ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон суд ҳукм кард. баъдан ҳукмро қироат кард ки дар он чунин гуфта шуда буд: бо моддаи 247 қисми 4 банди б кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ бо ин модда бо моддаи 247 қисми 4 банди б кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 9 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи машғул шудан ба фаъолияти соҳибкорӣ ба муддати 2 сол таъин карда шавад. судя ализода эраҷ ҳамчунин қайд намуд ки дар асоси банди 3 моддаи 7 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз 25 октябри соли 2019 таҳти рақами 1648 муҳлати адо нагардондани ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ нисбати сокини шаҳри хуҷанд РР аз 1 ҳисса кам карда шавад. аз ҳисоби суд шаванда ба фоидаи ҷабри дарон бобои мухтор ҷон $40,000 меояд баробар ба маблағ пули милли $190,400 сомонӣ. با صلیب نعیم $8,460 میاد برابر با پول ملی $62,096 سومونی رویانده شود. دلیل شایع بعد اعتبار قانون پیدا نمودن حکم مذکور 7 عدد نسخه‌های زبانخوان و پرونده جنایتی نگاه داشته شود. ализода эраҷ раиси кунандаи суди мазкур ҳамчунин ба судшаванда гуфт ки метавонад аз ҳуқуқҳои худ истифода барад. аз болои ҳукм дар муддати 10 шабона рӯз тавассути ҳамин суд ба кандагии судиёӣ ба парвандаҳои ҷинояти суди вилояти суғд шикояти эътироз овардан мумкин аст. раискунанда судиёи суди шаҳри хуҷанд ализода. гузориши Қудратло Раҳматуллоев, Нодирин Асимзод, Паёми.